мумкин пештарак омадам порафтам планированӣ шид ба фикрам ки чие кадом нашид барои мо хушомадед ама касоне ки наомадиянд касоне ки меоянд ма гуфтам камтарак бо шумо суҳбат кунам. ҳама каса хушомадед. анак падилица кунед касоне ки наомадиянд падил умина алейкум салом хушомадӣ марҳамат 5 нафар ассалом хоҳарҷон мама читфирихти теву алейкум ба салом хушомадед марҳамат лайкотонро бимонед аз боло гузаред ҷони қурбанов алейкум салом гуфтам камтарак бо шумо суҳбат кунам барои ами конкурс мо. ассалому алейкум апаҷон алейкум салом мама дите хушомадӣ ҳозир фикри шуморо кадеста будам эфир меша гуфта хушомадӣ салом анижа сози хуби кухнятиҷа хушомадӣ шукронаи худо сози хуби саломати хубай раҳмат барои касоне ки лайкоро модиянд 16 нафара 7 лайка кадоме ки дар балконаи буфроид поён навистан бигиред ма гап задан мегирам ма ҳамата хонданда мусбет мекунам гап заданда мусбет мекунам барои ки ма авқоти бамаза омад ба гириб кадам ҳам бамаза омад хӯрдем. ассалом мама траедите мега хушомадед ама каса 4 лайк раҳмат кадӣ бамаза омад хӯрдем вай бега кадаги будем хӯрдем бо абеде қаш мондагӣ буд бо хӯрдем барои ки кӯдако авқотхӯр нестанд. бигир лайка тоҷикбача 0508 хушомадӣ раҳмат авқоти шумо ба маза буд мегум влог кардем ку ба маза буд фаҳмидум хатича свиток хушомадӣ апаҷон аз боло гузаред ҳозир тамошо кардам мазаш чӣ хел мазаш ба маза ваалейкум салом дӯстони азизи нашавари ма ба канали блюда тиҷи омадаи номераи сбербанк ватсап навистагия ва душанбесиди касоне ки нафаҳмидиянд касоне ки нав ба канали мо обуна шидагиянд намедонанд мо дар канал конкурс дорем 1000 билетай 51 та призай 50 сомонӣ ба нархи тоҷикӣ нархи билет ва 300 рубл ба русӣ. салом апаҷон созен хушомадед хоҳарҷон шукронаи худо соз мешав шукронаи раҳмат манижаҷон мо уже 100 под шидаи чуба эфирм кушода нашудааст намедонам ба фикрам ма фаҳмида будам 125 та ма фаҳмида будам 100 не 125 ма фаҳмида будам бо намедонам раҳмати калон апаҷон светок апа шумо зани зебо бо тарбия хушрӯ ҳастед раҳмати калон омина хоҳарҷон даҳанам ок бамаза буд беҳад бо бирён кардем ранги шумо не мо бирён кардам ранги ма рости гап ма гуфтам вай хочи асосӣ нест барои мо хел кардам набошам хочи мо бирён ша нағзамину бисёри бадай даму чи ҳозир айни сезон шай ба фикрам ки бисёри бад даму деҳқонбозор насиб иншоалло пага рафтем бо мегирам бо бирён мекунам. ассалом апашка аз ман як лайк алейкум салом шариф хушомадӣ раҳмат апаҷон ами торткунира рафта хондед ми тортои хушрӯ мекунед ҷони не нарафта нахондам чӣ ҳаст ки дар конкурстон алҳамдулилло дар конкурсмон ҳаст 2 та стиральни машинка автомат 4 та пол автомат 5 та духовка 5 та плита духовкамон духовкае ҳаст ма бисквит мепазам евролукс ва плитамон боша сенсорни майда ки ма ҳар рӯз авқот мекунам нишон метим анам хелеая баъд 5 та миксери мошине 5 та измеличителай 3 та микроволновка 5 дона палисос бо ҳастай 5 конверти пули 5000 10 конверти 3000. салом анижасози хуби кӯдако чӣ хеланд зиқ нашуда гашти беязна маҳрӯзшо алейкум салом шукронаи худо созем хушомадӣ чӣ кор мекунӣ тоқат апай зарина хушомадед алейкум салом ман мемумса акай сола юсуф салом созен мондум лайка ва алейкум салом тоҷикбача
Камирова хуш омадӣ. Ҳаётлаф як гап бугум хафа намешин. Ҳаётлаф не бугу. Салом, салом Зарина Замирасози хоҳарҷон. Апа дар рӯи экран призора сохранед ки иқа мепурсанд. Ака ҳар як аз да чи ҳами конкурсе ки мо сар кардем бояд бо мо ҳар даф бугем. Ай бо ай мурдам я хелеш 80 пад кардагим кушудам ку медонам ку чӣ гап боша хай ку намедонам ки кухня сос сира фош накоха кай соле Юсуф. Салом апаҷон Сафо Холов хоҳарҷон хуш омадӣ. Алейкум салом. Зарина апаҷон сози хуби чӣ ҳол дорӣ? Кор бороро шидӣ? Тоҷикбачаи Камерова зани меган. Муҳаммад хуш омадед. Ҳама каса 32 нафар 20 лайк. Ҳама каса хуш омадед. Конкурс дорем кадоме ки билет харидане. Марҳамат дӯстони азиз, билет дорем. Дар ҳамин номерон нависед, билет метиҳем. Як дастгирӣ кунед то охири моҳа тамом кунем. ҳамо авқот да об намерехтен ақлан. Барои чӣ ҳаёт лайф? ба чӣ мақсад об намерехтем? Апашка як суруд хон. Шариф ма ҳофиза нестам. Салом алейк апаҷон Созен Сафаров Достон. Алейкум салом хуш омадӣ хоҳарҷон. Салом Анижаҷон Фарзандо Созан. Модари Саидҷафарҷон. Алейкум салом Шукрунаи Худосоз. Шумо Созен хубен? Саидҷафарҷон чӣ халай? Созтарай? Саломатиш беҳтарай? Аҷаб дунё. Алейкум салом хуш омадӣ. Гапҳои қабеҳ нанависен ки сразу морхона мерен. Салом канали мода меҳмон шавед мегам мама читвери хидите. Чи ба мада ҳеч ка обуна нашудай. Аҷаб дунё. Намедонам. Касоне ки да ҳами одамое ки силка мемонанд обуна нестед обуна бишавед. Ҳаёт лайф ӯ ҳамун сочни одор ба маззаи нон тар карда мехӯриш. Чӣ хелай хали одора ки хушрӯ хочуш ба мазза. Хай ҳар кас дар хел маъқулай. Ма ам хел кардам. Хулиганора сразу морхона рой кунен. Хуш омадӣ Сумайя. Сози хуби беҳтари саломатӣ чӣ хелай? Созтар шидӣ? Куклочаҳо чӣ хелай? Тухм дар корайку барои як бор дигар ҳама каса хуш омадед дӯстони азиз. 40 та лайк. Ногуфта намонад ки дар канал конкурсай ва конкурс монда. Аксия шидагай 5 та билет мехари шашимуш падарка. Худоро шукр Созай раҳмат ки мепурсен. Саломат бошен. Салом Созен хоҳарам кӯдако хубан? Ҳама каса Мустафо хуш омадӣ. Алейкум салом. Худат сози хуби чӣ ҳол дорӣ Созан акаҷоншон? Ҳама каса канали моро дастгирӣ кунад, пушаймон намешавед. Аҷаб дунё ма обуна шидагим. Раҳмат апашка. Саломат бошед. Группара партон ку авлодо биёям парта ку авлодоро ис ҷеғ бизан. Авлодои бемеҳрут билет намехаранд. Мурғо ай тухм нишона тухм бисёр шидай арзон шида. Ай тухм. Аиша шоп алейкум салом хуш омадӣ. Марҳамат. Агар нав ба канали мо омадагӣ бошӣ пештар набудӣ конкурс дорем. Марҳамат билет хариданӣ бошӣ. Билет дастаи номерои WhatsApp ва Сбербанк бо Душанбе-Сити закрепите. Мама нашудай. ба зангулачаш бишед ҳамин маро нигоҳ кунед. Чи каналои ма ҳуяй ма ҳама тақриб обунаем ку ҳамуҷо гоҳ рӯз ӯ каналмона намеёвам худам подписаться кардагим. Ҳоқа бисёрай. Ба фикр мами 7000 подписчик дорам. 7000 одам да подписаться кардагим. Мама траих диде ма шудам. Аксия мекунен ҳичи нашад. Аксия кадем гуфтан аксия кунед бигирем охо аксия кунед бигирем охо ина аксиям кадем некем гирифтан сист. Мадам обуна шавен манам обуна мешавам бо зангулачаш бо комментарияш. Манижа дар морхона чанд мурғ ҷамъ шудае? Беҳисобай. Вилмо фурак. Беҳисобай уҷо дурохта гум мекуни ай чида. Ай озодӣ да дар морхона бисёранд. Ассалому алейкум Созен апаҷон забон дони ҷаҳон дони алейкум салом хуш омадӣ. Чӣ аксия шидае апа? Фирӯз Садулоев чиёмон аксия шидае? Билетомон 5 та мехари шашимуш падарка. Раҳмат апаҷон манам шудам мама 4 вихтите. Ҳами ҳар рӯзе ҳар дид меояд эфирода мама траих ва мама 4. И даид обуна набудед?
Фариза чӣ ба гиря дора? Овозаш омадеста? Бо ман фикр кардан омадеста. Фариза инами дастари акаш апаш апош зури кадестай вай чизера ай дасташ гирифтестиян вай надодестай. Чӣ беҷурқӣ кадестай накуфтестияша. мама чизфириқ дедед. Ман ҳозир обуна шудам. Марам фаромӯш накунед баъди эфир лайк ман. Кухнетаҷа ман шудам, шумо низ обуна шавед. 38 нафар 27 лайк. Лайкоро бимонед. Рост мегум оха ҳар ду дар рӯза меҷаед. Ҳар ду силка мемонед. ҳози ки дар якдигари обуна нашидаги бошед. Я одами намедонистаги чӣ хали шумо обуна мед. Чия чӣ нама ваша гире кадеса? Чӣ? барои як кала ҷамъ хӯрдастед шумо. Маймунӯи ба вай задӣ? Чӣ кор кардӣ? бистшашум лайк. Раҳмат Мустафо. Мада обуна шавен. Кухнетаҷа ман обуна шудам, шумо ҳам шавед. Дӯстони азиз, инами дута гудаки мо ай кукларо дига чӣ надоранд дар хона. Баъд инами як куклае ки ай дугонашон калаи куклай вай дига чӣ надоранд. Ҳамура барои ҳамин ҷамъ хӯрдаиста яъне ҳардаш. Чӣ бозя, чӣ приза, чанда билета, сабр иншалло. Соня, Фаризада чака бутай? Сабр иншалло бозимон конкурсай 1000 та билетай 51 та призай призомон боша таҷҳизотҳои рӯзгорай. Шом шидай дар Тоҷикистон ё ҳоли не ҳоли нав аср хондем. Шом нашида ҳоли. Зарина канал кушоди ҳо апай Зарина канал кушодай. Призомон бошанд ҳастанд стирали машинкаи автомат 2 та, полуавтомат 4 та, духовка 5 та, плита 5 та, палисос 5 та, микроволновка 3 та, измельчитель 5 та, миксер 5 та, 5 конверти пули 5000 3000 рублей бошад 10 конверт. Ман мобайни кала 2 та. Нимшаиш фикра нимшаиш. Ман шудам абуна чӣ хел видеоҳо дорен Зарина. Байд ошиқӣ ҷаздӣ. Сурудои эронӣ тоҷикӣ афғонӣ ма дидагӣ нестм тракаментода. Мама читвириқ дете ман дӯстои азиз я минутак бесед ма шумо гап задам гиред ман бурам аморо якта успокоиться кунам миём. Ва ё ба гапи апаш хаб намекунам акаша апаш. Шумо дидам акаса 42 нафар 33 та лайк. Лайкоро бимонед, ман ҷое ки нахондам мехонам. ҳо дузди янгасози нағзи саломатиёт хубанд. хуш омади Сино. Шукрона худо соз худот сози хуби додарҷон. Омина обуна шавед. ма дар ютуб сафо бозорат кунем тез обуна шав. Салом ба ҳама дӯстон. Галина Ивановна алейкум салом хуш омадед. Алейкум салом хуш омадед ҳамакаса. Апай Чаман алейкум салом хуш омадед. Шукронаи худо созанд ҳамашон. худо ба шумо шифои комил битя. чӣ шуд? Ман гуфтум будам ки билет мегирам. Билет ҳаста япаҷон. Бинависа WhatsApp билет метием та.
ما بلوگر نه فرق نداره شما بلوگر نیستید امی کسانی که سرکه موندستین بودن شوید канали ма дуроед пешаймон намешавед ва алайкум салом ма чиста видео дорум худум туи маърака рафта камера мекунам аҷаб дунё дина як каси дига омада буд ма обуна шудем ма видеои вай тамошо кардам шумо бошед ё шумо будед ба фикру ма тамошо кардагим аҷаб дунё ту чӣ дорӣ дар каналот кароматулло азимович хуш омадӣ салом созен апаҷон ма духтаротон созам шукронаи худо созан худо сози хуби нинича созай чӣ ҳол дорӣ چی حال داری چی کار کردی آمده استی بلیت گرفتی نگرفتی همه کسا خوش آمدید یک بار دیگر لایک ها را بمونید همه کسا تا که دیگران بیاین نگفته نمونه 40 minut چی میکنم افیر میکنم و کنکورس من ادامه داریم بلیت کدامی در بلیت در کارای مرحمت بنویسید در واتساپ در سبیربانک پرتید در واتساپ چک روان کنید و شما بلیت داده میشود нархи билет 300 рублей ба тоҷикӣ 50 сомонӣ. салом алейк фарангиз алейкат салом раҳмат салом экани дугонмон алейкат салом имия хуш омадӣ сози хуби чӣ ҳол дорӣ раҳмати калон барои урӯз ҷанхӯрдагиҳо апаҷони чаман сози саломатиҳо хуба язнам ҷияно созан чӣ ба балнисада будем канали ма дар дуроен тамошо кунен аҷаб дунё шумо дуроен дар канали ма обуна шавен ва алайкум салом фарангиз хуш омадӣ хай кадоме канал надошта бошен дар одамое ки канал доранд обуна шавед алайкум салом додар муслим хуш омадӣ салом мад бошӣ заринаҷон сабр дар куҷо мегардӣ сабр алайкум салом шукронаи худо худо сози хубӣ чӣ ҳол дорӣ чанд қашид нестӣ имя валайкум хуш омадӣ асал сабр манишчик салом мамашчик хуш бошед зарина маниша ҷон саломат бошен хуш омадед ама каса як бори дигар хуш бошен созем хубен саломатӣ созай фарзандо ҳама хубан апаҷона шукронаи худо созем додарҷон шумо созем хубе админка хуби шукронаи худо хуб лайкора монем по-братски саломат бошедон шукронаи алло ҳама соз дилм дард кардестай қариб инфаркт мегузарондум худованд худаш нигаҳ дошт скория сари вақт омад худо шифои комил битиятона бисёр асабӣ нашавед охи бисёр зиғ нашавед фикрами занакои мора нами 99% занакора ҳами асаб маиб кардагия шукронаи худосоз апа балнисада будум худо шифои комил битиҳед подписчикои ма ҳамаш балниса рафта омадастан ӯ дафъам эфир доду кас гуфтак балнисада будум ма будум апаҷон ма видеои дуздӣ надорам шумо будед ма намедонам комментария мондум намондум дар бораи шаҳриёри давлат намедонам муслим хуш омадед имия салом апай чаман кумара як обуна шавед манам обуна мешавам хуш бошед заринаҷон апаҷон шоирача хуш омадӣ алайкум салом худо шифои комил бита апаҷон эҳтиёт кунед худтона бале худтона эҳтиёт кунед асабӣ пасабӣ лайкора бумонед 1000 та билет дорем дӯстони азиз нимаш рафтагия билето кам мондагия марҳамат дер накунед ватсап ҳастай нависед бо мефаҳмонем нафаҳмидагитонда чӣ хел гузарондан дар корай шоирача хуш омадӣ саноат алайкум салом баҳор алайкум салом ами шумо нависеда комментарияда ки эфирда чӣ хел дуром ина иҷа эфир кадестем ирӯз вай динанги эфирмон буд рӯзи 20 май як сол мешавад ки хоҳаракам гузашт зиқи карам барои ҳамин мазза нашид ҳозирашта камтар беҳтар ҳастам шукронаи аллоҳ худо шифои комил бития худо ҷои хоҳарактона ҷаннату фирдавс гардона хай ҳамамон гузарандаем апаҷон хай ами хелай бо фикрам накунӣ намешавад кухня наша сабр расобу наша ҳо бале ина марҳамат хуш омадӣ занако баъди таваллуд депрессия мегиранд тоҷико намефаҳманд мегӯянд я тазоидай забонаш дуроз худо раҳматиш кунад омина раҳмат худованд ба шумо хоҳарҷон
худо раҳмат кина хоҳартона админка под кардам каналта раҳмати калон каналмона да меҳмон шавед. Кадоме ки нав ба канали мо омадиян хуш омадиян, кадоме ки намедонанд дар канал конкурсай дӯстони азиз 1000 билетай 51 призай нархи билет 50 сомонӣ ба тоҷикӣ ва ба русӣ бошад 300 рублей. Шумо метавонед дар ҳамин номерое ки дар боло закрепитай ватсап да номери билетона бигиред ва билет харидорӣ намоед. алло ҷоша ҷаннату фирдавс гардонад. бале бале омин омин. хуш омадед ҳама каса. Зарина бале. апаҷон дар ҳаққи хоҳарчатон иншоалло дуо мегем. апаҷон кухнятеҷа чӣ хел обуна шавам. силка мемонанд апаҷон болоша чӣ қад медроед меред каналшон подписатсия мекунед бо меоед агар иҷара гум накунед. ҳама каса хуш омадед. як бори дигар призои мо ҳастай 2 стиральни машинкаи автомат, 4 пол автомат, 5 духовка, 5 плита, 5 палисос, 5 миксер, 5 измельчитель, 3 микроволновка, 5 конверти пули 5000 3000 рублей бошад. 10 конверт. нархи билета гуфтум. салом апаҷон. шаҳзод алейкум салом. хуш омадед духтаракон. меҳмон шавед. жидат дорумтуна. кухня апа ок. худованд ҳамаи шуморо нигаҳ дора иншалло барои дуоятон. омин. салом аз хабаровский. алейкум салом магомед. хуш омадед. ассалому алейкум. хуш омадед апаҷон дугона. фарангизҷон раҳмат. шумо низ мама под кардамтона. манижахон шумо нағзи фарзандон мардакҷонатон. хубай мо дар россия билетҳои шумоя чӣ хел харидорӣ кунем. баҳор инами болода агар номероро дидеста бошед закрепитаи номерои россияй. агар шумо дар россия бошед сбербанк ҳатман ки доред. дар ҳаму номеро сбербанк айда сбербанк вақте ки гузаронданӣ мешавед номи фаридун солеҳович меброяд. чанд суме ки гузаронданед мегзаронед ҳамуро ки гузаронед скрин мекунед ё ки чекша сохранид мекунед дар ватсап равон мекунед. баъд ба шумо номери билет дода мешавад. худованд ҷои хоҳарҷонтона ҷаннатулфирдавс гардонад. шуморо шифои комил ди апаҷон. омин. дугона хуш омадед. як обуна шавед. манам обуна мешам бо зангулаш. чанд дона билет монд финал кай ба ҳама бурдбориҳо хоҳонам. насро умаров билет ҳастай. билет суст рафтестай. охирш монда суста рафтестай. барои вай аксиям кардем ки ҳозир суста рафтестай ҳозираштай. мебинем агар то охири моҳа тамом кардем ҳатман ки ҳамин рӯз тамом кардем пагаҳш финал. фарангиз ман наметонам рости сабр. зарина кампир абед дора додӣ. салом сабр бите. чека сохранид кананроӣ канандина мадая чеки 1000 рубла партофтанку. ҳо дӯстони азиз бой хали чӣ накунед. вақте ки мегзаронед сбербанк да дасти маҳа ине ки номерое ки дар сбербанка да дасти шавармай вай да смс мера. ман мебинам меояд дина як кас 1000 рубле роӣ кадай намедонам ва ё чӣ хеле ба кадом фикр мекунад. чеки фаршивка ё мода пул номадай ва ё да смс номадай вай роӣ кадай ки мада билет бите намеша кӯи хеле дода. бо гуфтум зарина як бори алио рецепти ҳело алия рецепти ҳело ви ози ами сабр айб сабр под кунед. як канал буд апаҷони хуҷандӣ 3 бача дошта додо питсаю эвон кор мекард. номи каналаш гувен гумшон кадан. якта пухтупазои хонагӣ буд хуҷандӣ. якта келин хуҷандай 3 духтарча дора. агар авай гуфтеса бошӣ о намедонам кира мегӣ. худо раҳматшон куна ҷошам ҷаннат куна. ман ҳам 3 моҳ пеш фарзандамро аз даст додам. ҷигарбандам. саноат худоҷон ба шумо сабри ҷамил битява ба фарзандатон ҷаннатулфирдавс насиб кунад. дастгиртон дар
оянда шавам. Ман сразу паслат кардам Рашид. Агар билет гирем муваффақ шавем чӣ хел мефаҳмем? Агар шумо билет гиред, номери билетон ҳастай, ватсаптон мо нависта мегирем. Вақте ки шумо ғолиб омадед, мо дар ватсаптон менависем ки шумо апаҷон ё акаҷон ё додарҷон ҳамин хеле чиз бурд кардед. Шумо мехоҳед ҳамин чиза гирифтан ё ин ки шумо мехоҳед ки пулша гирифтан? мо бо шумо да занг мезанем. Раҳмат Фарангиз Илиманов. Кухня тиҷа обуна шидам шумо да Алия рецепти дар Германияи? Hello. Акин шумо сино қитиваи навистану ман наметавонам хонда. Англиси мисира. Саноат худованд ба шумо сабри ҷамил тия. Худованд фарзанди шуморо раҳмату мағфират кунад. Иншоалло дар ҳаққаш дуо гӯем. Сино мада обуна шавед. Апаҷоно дар канали мо обуна шавед. Фаризаҷон куҷодай надидам чанқа шуд. Маҳрӯзшо бобой. Да ҳамин канал прямой меша, бале? Бо прямой эфир да бо мо як рӯз пешакӣ мегем бо шумо ки подписатсия кардагӣ бошед мебинед ҳамаш дар пеши чаштон меша. Чилум лайк юбилет. Раҳмат хоҳарҷон. Ако шумо чӣ хеле нависед, як хеле бинависед ки мо бифаҳмем сино. Раҳмати калон ки омадед ногуфта намона дар канал конкурсаи призора билетора аксия кардем 5 та мехари 6-мош падарка. Муҳаммад Саидов хуш омадед. Салом манижахонсози кӯдакосозан хубан. Ай авқот чӣ хел буд мазаш. Саломат бошӣ. Авқот беяд бамаза буд. Бешухӣ бамаза буд. Бо як каси ҷа гуфт ки оғ намедохташа бамазаи бад буд. Салом манижаҷон сози хуби фарзандо чуҷаи ма соза акай соле шумо созем пешравӣ ба шумо. Хуш омади Париноз шукронаи худо мо созем худо сози хуби чуҷат и рӯз кам тарак мазаш нестай. Кошуна ма добуна шуд. Салом алейк амакаси созем хубен. Паришик. Мама трех дитем ма добуна шуд. Марам фаромӯш накунен. Хай хулас дӯстони азиз ҳама касе хуш омадед. Солинҷо шумо созем хубен додарҷон кор кардед дестем. Кухня. Апай чаман пурсидестай шумора. Салом Саидаҷон, Саидҷон. Салом Париноз, ку як обуна шавед. Иша фаҳмидум накамда. Тоҷикӣ нависти. Салом хай апаҷон ҳама вақт ба пешрамад. И чӣ шудааст нафаҳмидам. Фарзанди ки гузаштааст? Эш ҳаминҷа як фарзанди як апа. Хуш бошед. Интернетон дигар белимин нест. Дуромадан ранги нархи билети самолёта. Фаҳмо безлимит кунед охе. Шукрона алло соз апаҷонҳо кор кардестам. Имияҷон сози Шаҳром. Алейкум салом хуш омадед. Ҳамин блогерро да гуфтаниём ки блогерӣ кардем то охира кунен катишон омӯхта мешӣ ба бенишон мешан ёдшон. Созем мардуми заҳматкаш. Шукронаи худо созем Шаҳром. Ина мо гум намешем. Мо ҳар рӯзе бо эфир кардем. Барои гум нашидани як дарди сар конкурс кардем. Ки одамо чизену форошон меган. Чанд билет мондай? Паринози та пресидест ҳамаша мегири чи? Соз ҷон ту сози таҷмону кулинария хуш омадӣ. Беҳтарин чӣ хеле созем хубен. Шукронаи худо соз дугона худо сози хуби саломатӣ созай. Билет конкурс сар додагем дар канал. Агар дида бошӣ марҳамат билет харидорӣ карданӣ бошад касе дар боло нависад ва бисёр одамо меоянд дар эфир менависанд ма 20 та мегирам, ма 30 та мегирам ё 50 та билет мегирам. Баъд бедарак мешан. Шаҳром Муҳаммад Кошона я эълон ку я обуна шавен. Манам обуна мешам бо зангулачаш комментарияш.
Шамс Ҷаборов бо сомонӣ 50 сомонӣ ба рубл 300 рубле. Ок ина шидум ҳо ман созум имияҷон аҷаб шидум. мама Мустафо алайкум салом, хуш омадӣ. мама Мустафо динама да эфири Гавҳар як дур омадам, дига навистаеста буди салом додам, та надидима, кабутак набудам уҷо, надидима. Ма ҳичи намегирам, чунки назадам ягонта. Бахахай ай тақдир мебарад. Ина шидумтон шавен мардам. Алейкум салом, хуш омадӣ. Манижаҷон, ма пиёдаим, охи агар имкон медоштам ҳамаша мегирифтам. Иқа арзон билетҳо, якум бор ихел билети арзонша дидам. манижаҷон, ба шумо барори кор, худованд нигаҳбони шумо ва аҳли оилатон бошад. иншалло солиҳҷон, шуморам худо нигаҳ дорад дар ғарибиҳо. Ман рафтам, духтур мега ҳозирашда бо тел кам кор кун. майла шапаҷон, хитона эҳтиёт кунед, раҳмати калом. эҳтиёт кунед хитона. мардум обуна шавед, пушаймон намешавед. дидумтон гуфтум апаҷон булудасозе. ба ман буромадам. хай апаҷон эҳтиёт кунед. парисозӣ. як бор ду бор гуфтум кулӯҷ бита, кулӯҷ надод. гуфтум хай бия бурам ки ишке намебинам асераму. мама трехтите обуна шидум шумода боло. абдураҳмон чайбо. салом, чанд сум билет апа? муслим алейкум салом. билет ном 50 сомонӣ ба тоҷикӣ, ба русӣ бошад 300 рубле ва нарх 1000 та билетай, 51 та призай. кадоме ки надидагия, ман инами рӯзам видео партофтум, дар аввал мондагим ҳамаи приз дора. худованд ҳамаи аҳли ҳамин гурӯҳа нигаҳбон бошад иншалло. омин. не имия зарина сози хуби апай булуда уҷа ҳамин зарина кулӯҷ дора. хай намихали дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед як бори дигар. алейкум салом Сабрина. шуд ҳамноми худум азимов солеҳ созен апаҷон. шукронаи худо соз. Сабрина, шумо созен хубен? салом апа, шумо буден ден раждени доштен? апай хосиятчон омада буданд. мария алейкум салом. бале ма будам. апай хосиятчон омада буданд. ҳама каса хуш омадед. лайкотонро бимонед, лайкҳоро дареғ надоред. ва гуфтанем ки дар канал конкурс рафта истодааст. 1000 та билетай, 51 та призай. нархи билет 50 сомонӣ ба тоҷикӣ, ба русӣ боша 300 рубле ва номеро дар боло закрепитай. ватсап ва сбербанк бо душанбе сити. ватсап ба сбербанк ба номи ҷураев фаридун солеҳович ва ба душанбе сити боша ба номи ҷураев солеҳ. шишти мамиҷаки куки ужин бесун дора брем. алейкум салом. сабр сабр, хуш омадед. ҳама каса як бори дигар хуш омадед дӯстони азиз. якам тараки дигар монда, 10 минут 8-10 минути дига эфир мекунам, баъд эфира мекишам. манижа ма дидумтон ку алия ресепти ичҳеби видео ҳамада кулӯҷ натен мара кум хона сухтае блок карда буд даканаш. кадоме блок карда буд? ба буру вақта бидамитонаку иҷа чӣ гапай? алишер холматов иҷа билетфурӯшае. билет харидани боши, марҳамат дар боло ватсап сбербанк ва душанбе сити. 1000 та билетай, конкурс дорем. 1000 та билетай, нархи билет 50 сомонӣ ба тоҷикӣ, ба русӣ боша 300 рубле. сафо хона сухта нагу, ма накарда бош. апа фаризара нишон буде.
чанд пул 300 рублей бар русӣ ба тоҷикӣ 50 сомонӣ. Агар дар Сбербанк гузаронданӣ боши 300 рублей, дар Душанбе Сити гузаронданӣ боши 50 сомонӣ. Фариза роли биё бугум гирия мекунам барои вай ҳамун охирон хай гуфтанам да биё мегум я нишон метим мекашам барое ки ба миёй ай пуштум гирия када меиста. Алейкум салом Анна Фалмонова хуш омадӣ. Дина анами Анна катима да ки ай қагаб зада будам. Ҳами тоқамаро дидеса буд ма ҳамиро дидеса буд. чия конкурстон падарка. Мария дар падаркомон ҳастай таҷҳизотҳои рӯзгор стирали машинкаи автомат 2 дона пол автомат 4 та 5 та духовка 5 та плита 5 та палисос 5 та конверти пули 5000 3000 рублей бошад 10 та конверт 5 та миксер 5 та измельчитель 2 та набор нержавейка кастрюля ва 3 та микроволновка. чӣ механден маматра ихтите раҳмат саломат бошед ва зарна чӣ ба блокум кади ҳеҷ када кор надорум ку дар ҳами ҷарам душман пайдо шуда чӣ моҳру алейкум салом созен хубен чӣ ҳол дорен абдуллоҷон соза барои гапҳои боло ҳама каса хуш омадед. Ами одамои нав омадагии лайкҳоро бимонед барое ки лайк 50 буд 50 истода. ай куҷо медонӣ? инам хеле хай дӯстони азиз як бор дигар мегум дар канал конкурса аксия рафтестай марҳамат 5 та билет мехарӣ шашмуш падаркай мешав шукронаи худо ҳозир ай пешаш омадам апаҷон соз будан охе худо шифои комил бития тестарак бигиреча моҳру салом мон ҳама чира медонам бозӣ чӣ хел акнун билет мешавад бале бозӣ билет айна дар боло ватсап ҳастай Сбербанк марҳамат кадоме ки билет харидорӣ каданияй бинависед апаҷон ман худо сабртон тия аҷаб дунё силка мондестиян дмидардам саидов ку бугум ман кай мемирам кошонаи ман обуна мешавам шумо ҳам шавед мешавад раҳмат апаҷон мепурсед ман миннатдор саломат бошед лайкҳоро бумонед одамои нав 5 минути дига эфир мекунам баъд мекашам ман ҳозир билет мехарам иншалло чизе бирам як апаҷон дорам зиндагиш вазбинаи падаркаш мекунам дӯстони азиз инамҷа шумо 41 нафаред ай ҳамиҷа 5-6 нафараш билет харидагиай дигарош нахаридагиай шумо ҳаматон мара мешиносед ҳамиҷа шиносем як сол якним сол шид бо ҳам ҳамсӯҳбатем ва мо чандин конкурсҳо кардем анами шумо як моро дастгирӣ мекардед мегирифтед билетҳои мо тамом мешид якум конкурсмона мегзарондем баъд вақте ки якум конкурс гузашт дуюм конкурса ки сар додем баъд мумкин хушрӯтар бихарам билетомона ҳозир харидории билет сустаракай агар ки якум конкурса бигзаронем мумкин дуюм конкурс монда дар байни як ҳафта тамом кунем билетро билет барое ки 1000 дона ҳичи нест ҳами просмотрҳои ҳами видеои ман ай 2000 зиёд агар як донаи мехаридан ҳамун просмотрҳо иғоти тамом мешид ҳамун конкурсе ки ман сар додагим 9000 просмотр гирифтага некем агар ай ҳамун 9000 ай даму 10 таш як одамш мегирифт иғоти буд кадаги будем чӣ ба кам эфир мекунед апаҷон Анна Филомонова Анна хоҳарҷон мо ҳар рӯзе эфир кадестем ҳар рӯзе влог партофистам ҳар рӯз эфир кадестам барои агар ки хабардор набошӣ конкурс кадагем барои билетомона фурӯхтан Зайнаб бо дуюм конкурсуш чӣ манежа хай гуфтестам апаҷон кошонаи манам нашавед аҷаб дунё не я ду ҳамаша мебурад
шеше агар ма гап тахшуру нафаҳмидам чӣ нависагӣ 51 та приза 1000 та билет ҳамо 1000 та билет 51 таш мебуроя мондагиш намебуроя вақте ки шумо дар 50 сум ё ки 300 рубле ки мегзаронед ҳамуда не шумо бой мешавед не камбағал не ки як апа ё як хоҳари мо соҳиби як чӣ мешавад ё як модари мо ба як хурсанд мешавад ҳаваи худаш ба сандаи даҳақтон дуо мекунад ба фикри макво намедонам манижаҷон апаҷон ман ягон бор конкурс иштирок накардам хай якум бор дар мо иштирок ку апаҷон конкурс чӣ хел мехарид ина дар боло агар дидеста бошид номерора ватсапа қати сбербанк дар сбербанк пулам мепартоӣ чекша мегирӣ сохранение мекунӣ дар ватсап мепартоӣ баъд билет метиҳанд то хоҳарҷон марам ози иншалло мегирам билет пага ма дар ғарибием дар ғарибӣ боши босостара барое ки касе дар ғарибиай онлайн сбербанк сера она дора нами номерое ки дар ҳамо болоай сбербанк дар ҳавай пайвастае ки ба номи фаридун солеҳович мебуроя ман вақте ки байни худтон гап задестед ман чӣ накардестам нахондестам як бор дигар мегӯям дӯстони азиз аксия кардагем агар ки шумо 5 та билет бихаред шашумаш падарка хеле бихаред арзонтар меғалта 5 та барои мо як дастгирӣ мекунем ва 1000 та билетай 51 та презаи нархи билет 50 сомонӣ вақте ки дар картаи душанбе сити мегзаронӣ 300 рубле дар картаи сбербанк номеро дар боло пайваста сбербанк ва душанбе сити дар ҳамон номерои ки сбербанка дар ҳаваи ватсап имо аст кадоме ки имо ватсап надоред дар имо бинависед ҳатман ки ҷавоб метиҳанд тона ва дӯстони азиз тӯҳфаҳои мо ҳастай призои мо ҳастай 2 та стиральни машинкаи автомат 4 та пол автоматмон самсунга 6 килояй ман видеоша нишон додагим аяму магазин видео кардагим 2 та автомат 4 та пол автомат 5 та духовка 5 та плита 5 та миксер 5 та измельчитель 3 та микроволновка 5 та пылесос ва 2 та набор нержавика 5 конверти пули 5000 3000 рубле бошад 10 конверт саид чӣ ака намёб додане ки куфера меёри шакараша не мо карта надорем ай карта оросо бигзаронем мешавад бале мегзарам мешавад але обуна шидум 71 подписгай ман мешавад ай касе боша фарқ надора просто ҳами бигзаронед чекша некем ҳатман дар ватсап роӣ кунед барое ки дина як кас чеки фаршивка роӣ карда фаршивка не чеки оригинал ба номи фамилияи кияй амо раҳмат сафо худо аз шумо розӣ бошад хушомадед дӯстони азиз дар ҳамин ҷо боша қатъ мекунем эфира ба ҳама бурдборе кадоме ки билет хариданияй харидорӣ карданияй марҳамат як дастгирӣ кунед билетамон тамом шавад то охири моҳа бигзаронем ҳамин конкурсмона тамом кунем боқи сарбаланду хонаобод бошед